навиди бомдодист аз радио зуди тақдим шумо бинандагони азиз, умедворам сеҳату саломатед. имрӯз 2 июн ва соат бо вақти Прага 7 субҳ ва ман дар чанд дақиқаи дигар барои шумо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов рӯзи 1 июн пас аз мулоқот бо сокинони ноҳияи Рӯшон гуфт ҳалли мушкили марбут ба ихтилофи байни мардум ва мақомоти интизомиро бар дӯши худ мегирад. бо хабари сафари ӯ ба ноҳия 10 нафар аз сокинон ҷамъ омаданд то арзи худро дар робита ба боздошти ҷавонони деҳаи Барушон аз тарафи мақомоти интизомӣ барояш бирасонанд. рӯёрӯӣ дар ҳоли авҷ гирифтааст ки ба гуфтаи як манбаи наздик ба мақомоти интизомии Тоҷикистон маъмурони амнияти мехоҳанд 4 нафари дигар боздошт шаванд ва яке аз онҳо Ёдгор Ғуломҳайдаров узви иттиҳоди пешини мухолифони тоҷик буда гуфта мешавад нагузоштааст ки 3 гумонбар дастгир шаванд. норӯзиён ҳарос доранд ки ин афрод агар ба дасти мақомот супурда шаванд дар зери шиканҷа иттиҳоми гуногунеро метавонанд бар дӯш гиранд ва барои муҳлатҳои тӯлонӣ зиндонӣ шаванд. баъд аз гуфтугӯ бо намояндагони ноҳияи Рӯшон раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов гуфтааст ман шахсан ин мушкилро бар дӯши худ мегирам. таҷаммӯи сокинон ва сафари раиси вилоят дар пасманзари рӯёрӯӣ ё ихтилофи миёни сокинони деҳаи Барушони ноҳия ва кормандони амниятӣ иттифоқ меёфтад. бузургтарин ҷамъомади сокинон ба гуфтаи онҳо дар рӯзи 25 май ҷараён ёфта, аммо казияи 22 вай ва боздошти сокини 44-солаи деҳаи Барушон Шароф Қобилов сар шудааст. хабаргузории Ховар иттилоъ дода буд ки ҳангоми амалиёти боздошт Қобилов бо корд ҳуҷум карда сардори шуъбаи ноҳиявии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Чуянов Самариддинро захмӣ кардааст. ба нақл аз мақомоти расмӣ Қобилов раҳбари гурӯҳи созмонёфтаи қочоқи маводи мухаддир унвон шудааст. ҳукумати ноҳияи Хуросон мегӯяд ки зарари сел ва лағжиши кӯҳ рӯзҳои 14 ва 15 май дар ҷамоати Садриддин Айнӣ наздики 7 миллион сомонӣ ҳисоб шудааст. мақомоти ноҳия аз рӯзи ҳодиса комиссияи махсусеро ташкил кард ва дирӯз қарори расмӣ зарар аз сел ба ҳукумати вилоят ва ниҳодҳои дигар фиристода шудааст. аз ҳукумати ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон дар суҳбат ба радиозудӣ гуфтанд ки 10 гектар кишти мардум талаф ёфта, садҳо хона зарар дида ва наздик ба 1000 гову гӯсфанд зарари диданд. дар ин ҳодисаи табиӣ 2 марди миёнсоле низ ҷон доданд. баъди омадани сел ва лағжиши кӯҳ ки сокинон чанд шабро дар берун рӯз карданд, бо нишони эътироз роҳи Душанбе Бохтаро баста аз мақомот кӯмак хостанд. ин эътирозро ки наздик ба 10 сокини зарардидаи Садриддин Айнӣ ширкат доштанд, кормандони мақомоти интизомӣ онҳоро пароканда карданд. рӯзи 17 май як ҷаласае ки дар он ҳамаи хабарнигорон роҳ наёфтанд баргузор шуд ва ба мардум ваъда доданд ки ба мушкилашон мерасанд. Муроҷон Муҳиддинов, як масъули Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда гуфт ки барои мардум ғизо, хайма тақсим карда барои пешгирӣ аз сирояти бемории коронавирус миёни мардум поксозӣ мекунанд. дар Хатлон ҳудуди 400 минтақаи хавфноки мисли Хуросон аст ки он ҷо хатари омадани сел вуҷуд дорад. дар моҳи марти соли ҷорӣ дар ҷамоати Айнии Хуросон деҳаи Ҳалқаҷар аз сел зарар дид ки мақомот зарари онро 1.3 миллион ҳисоб карданд. дар мактабҳои Тоҷикистон имтиҳоноти хатм баргузор намешавад. дар ин бора дирӯз Истодии ҷумҳуриявӣ мубориза бо COVID-19 қарор кард. тибқи ин қарор имтиҳонҳо барои хонандагони синфҳои 9 ва 11 бе иштироки хонандагон баргузор карда мешавад. баҳои аттестатсияи хатм барои халқкунандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурӣ дар синфҳои 9 ва 11 новобаста аз шакли ташкиливу ҳуқуқӣ дар асоси ҷамъбасти баҳои чорякҳо ва солона гузошта мешавад. бо мақсади таъмини шаффофияти аттестатсия комиссияҳои апеллясионӣ таъсис дода мешаванд. ёдовар мегардам ки қаблан бинобар пешгирӣ аз бемории COVID-19 дар мактабу бохчаҳои Тоҷикистон аз 27 апрел то 10 май таътили муваққатӣ эълон гардид. сипас эълон шуд ки таътил то 16 август идома хоҳад кард. соли хониш барои хонандагон ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ аз рӯзи 17 августи соли ҷорӣ оғоз мешавад. Қобилҷон Гиёев, сардухтури беморхонаи ноҳияи Рашт ки нахуст худро ва баъдан беморони дигарро бо як навдории пневмонияи бузҳо аз коронавирус табобат гирифт, дар шаҳри Душанбе ба кор гузаштааст. дар ин бора аз ҳукумати ноҳияи Рашт рӯзи 1 июн дар суҳбат ба радиозудӣ хабар доданд. Гиёевро ба хотири табобати ғайримаъмулияш матбуоти маҳаллӣ аҷали коронавирус унвон кардааст. хабаргузории Спутники Русия рӯзи 1 май навишт ки ғайриинтизор Қобилҷон Гиёевро
бо шикояти раиси ноҳияи рашт аз вазифа барканор карданд. масъулони ҳукумати ноҳияи рашт мегӯянд хабари расонаҳо дар мавриди бо шикояти раиси ноҳия аз кор сабукдӯш кардани Қобилҷон Гиёев сардухтури беморхонаи рашт нодуруст аст ва ӯ бо хоҳиши худ аз вазифааш даст кашид. ба гуфтаи масъулони рашт, Гиёев дар шаҳри Душанбе вазифаи нав гирифт. Ортиқов гуфт намедонад Гиёев дар Душанбе ба чӣ мансабе пазируфта шуд, аммо баъд аз рафтани ӯ мақомот Насриддин Солеев, номзади илми тиб ва аз мутахассисони маҳаллиро ба вазифаи сардухтури ноҳия таъин карданд. масъулон мегӯянд шумори беморон дар ноҳияи рашт назар ба рӯзҳои аввал хеле кам шуд ва аксарият муолиҷа ёфта ба хона гусел шуданд. Қобилҷон Гиёев бори аввал моҳи май дар суҳбат бо Радиоозодӣ аз таҷрибаи ғайриоддии муолиҷаи худ аз коронавирус бо доруи пневмонияи буз суҳбат карда буд. ҳафтаи баъд ӯ ба Радиоозодӣ гуфт таҷрибаҳояш нишон дод, ки ин дору натиҷаҳои хуб медиҳад ва ӯ аз олимону пажӯҳишгарон даъват кард, ки ҳарчи зуд таркиби онро санҷанд. ва чун аз коронавирус гуфтем, вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон намуд, ки дар шабонарӯзи гузашта 83 гирифтори нави COVID-19 сабти ном кардааст ва то рӯзи 1 июн теъдоди умумии беморон ба 4013 нафар расид. ва иттилои расмӣ айни замон бештар аз 1814 нафар таҳти муоина қарор доранд ва талафот аз ҳамон 47 нафари чанд рӯзи пеш зиёд нашудааст. дар баёнияи расмии вазорат, ки дар вебсайташ нашр кард, омадааст дар як шабонарӯзи охир 201 нафар пас аз шифо ёфтанд ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд. баъди 2 моҳи маҳдудиятҳо шурӯъ аз 1 июн дар Москав марказҳои тиҷоратӣ, боғҳо ва тиҷоратҳои хурдӣ мисли хадамоти либосшӯӣ дубора боз шуданд. ин тасмим баъди як изҳороти президенти Русия Владимир Путин гирифта шуд, ки то ҳол 405 000 нафарро сироят ва ҷони 4700 нафарро гирифт аз бемории COVID-19. мардум ҳақ доранд барои кӯтоҳмуддат, масалан барои харид ва ё зарурати корӣ бар асоси иҷозати махсус берун бароянд. бо ин вуҷуд мақомоти Москав мегӯянд тарабхонаву кафе ва толорҳои синамо феълан баста боқӣ мемонанд ва то 14 июн замони побарҷо мондани қоидаҳои карантин, баргузории маъракаҳои серҷамъият манъ мебошад. маҳдудиятҳои иҷтимоӣ дар Москав мисли дигар нуқоти ҷаҳон аз моҳи март шурӯъ мешавад. айни замон дар Москаву дигар манотиқи Русия як қишри аҳолӣ аз бекоршавии сареи қоидаҳои карантин норозӣ ҳастанд ва аз афзоиши якбораи ҳодисаҳои нави олудагӣ арӯз доранд. ин дар ҳолест, ки шумори олудашаҳо дар саросари ҷаҳон аз 6,1 миллион нафар гузашта, дар Бразилия ҳодисаҳои марг дар ҳоли афзоиш мебошад. дар Бразилия, ки аз назари олудагӣ аҳолияш ба ҷои дуюм дар ҷаҳон баромадааст, 515 000 сироят шуда ва 29 000 ҳолати марг сабт шудааст. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Дональд Трамп мегӯяд, агар волиёни аёлатҳо барои қатъи бетартибиҳову ғоратгариҳо чора наандешанд, ӯ дар кӯчаҳои шаҳрҳо тамоми захираҳои мулкӣ ва низомии федералиро мустақар хоҳад кард. баъди марги як марди сиёҳпӯст дар натиҷаи боздоштии полис дар як ида шаҳрҳои Амрико эътирозҳои хушунатбор ба амал омаданд. табқи қонунҳои хос, президент ҳақ дорад сарбозони амрикоиро дар давраи осоишта ҳам истифода барад. одатан чунин ҷойгиркунии нерӯҳо барои кӯмак ба ҳукуматҳои маҳаллӣ дар пайи фоҷиаҳои табиӣ ба вуқӯъ пайваста, нерӯҳои федералӣ иқдомҳояшонро бо ҳукумати аёлатҳо ҳамоҳанг мекунанд. 31 май Трамп норомиҳои ахири кишварро маҳкум кард. Ҷорҷ Флойди 46 сола ва амрикои сиёҳпӯст дар шаҳри Миннеаполиси аёлати Миннесота 25 май баъди боздошти полис ба ҳалокат расид. ташхисгарони ҷасади Флойд ба хулоса омаданд, ки ӯ нафасгир шудааст, зиро афсарони полис рӯи гардан ва пушти ӯ зонуҳояшонро монда буданд. баъд аз он мардум бо нишони эътироз аз табъизи нажодӣ ба кӯчаҳо баромаданд. вазири саломатии Шукрона Шароф ва сокини 25-солаи ҷамоати Чоркӯи Исфара пас аз 5 рӯзи захмӣ шудан дар марз беҳбуд ёфтааст, аммо наздиконаш аз он нигаронанд, ки ҳанӯз гумонбарро дастгир накарданд. нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон рӯзи 27 май гуфтанд, ки Шукрона Шарофоваро як шаҳрванди Қирғизистон бо зарби тири туфанг захмӣ кардааст. мақомоти Қирғизистон дар ин замина чизе нагуфтанд. Шукрона Шарофова соҳиби 2 фарзанд аст ва шавҳараш дар муҳоҷирати корӣ дар Русия қарор дорад. Фахриддин Тоҷиев
мегӯяд баъди ҳодиса намояндагони дӯсти тонӣ, идораи умури дохилӣ ва мақомоти марзбонӣ ба ҷои ҳодиса рафта қазияи захмӣ шудани Шукрона Шарофоваро баррасӣ карданд. Пештар сароясати марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон гуфт ба тарафи Шукрона Шарофова сокини ҷамоати Оқсои Қирғизистон Суатбек Бахтибоев тир кушода ӯро аз қисмати рости баданаш захмӣ кардааст. Суатбек Бахтибоев дар суҳбат бо бахши қирғизии радиои озодии иттиҳоми ҷониби Тоҷикистонро рад кардааст. Вай гуфтааст то нимарӯзи 27 май дар хонаи ҷиянаш начандон дуртар аз ҷои ҳодиса буд, вале афзудааст ягон силоҳ надорад ва ба даст силоҳам нагирифтааст. Мақомоти Қирғизистон мегӯянд нафаре ки ба Шукрона Шарофова тир задааст аз хешовандони сокини Кӯктош аст ки дар муноқишаи рӯзи 8 май захмӣ шуда буд. Гурӯҳи донишҷӯёни тоҷик дар Бритониё, Фаронса ва Канада бо роҳ андохтани як иқдоми хурд бо мақсади расонидани ёрӣ ба ҳамватанон ба муваффақияти ғайриинтизорӣ даст ёфтанд. ҳоло онҳо ният доранд консерти онлайнии хайриявии гурӯҳи Баракаи Латвияро ташкил кунанд ва бо пулҳои ҷамъшуда генератори истеҳсоли оксиген барои беморхонаҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бихаранд, ки арзишаш наздик ба $100,000 амрикоист. Pamiri Youth Network гурӯҳи 8-нафараи духтарони ҷавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон ҳастанд, ки феълан дар кишварҳои Аврупо ва Амрико таҳсилу кор мекунанд. Дар давраи буҳрони ҳамагирии коронавирус ин ҷавондухтарон бе барномарезӣ иқдоми расонидани ёрӣ ба ҳамватанон дар Русияро роҳандозӣ карданд, ки ба натиҷаҳои мушаххасе даст ёфтанд ва тасмим гирифтанд ҷамъоварии маблағро давом бидиҳанд, то ба беморхонаҳо дар зодгоҳяшон ёрӣ расонанд. ва бинандагони азиз, акнун аз корби асъори хориҷӣ барои шумо маълумот медиҳам, ки аз тарафи Бонки Миллӣ чунин таъин шудааст: $1 10 сомониву 27 дирам аст, 1 евро 11 сомониву 41 дирам арзиш дорад. имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 146 сомониву 80 дирам таъин гардааст, ки нисбати рӯзи гузашта 2 сомони бештар мебошад. бинандагони азиз, ин хабарҳои тозаро ман барои шумо гуфтам ва албатта бо хабарҳои нав ман шуморо 3 соат пас дар ҳамин ҷо мунтазир хоҳам буд ва умедворам то он дам сиҳату саломат хоҳед монд ва моро ҳамроҳӣ мекунед. худо нигаҳдоратон ва ташаккур ки бо мо ҳастед.